ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, мухлисон ва алоқамандони риштаи бадминтон. Шуморо даъват мекунем ба тамошои рақобатҳои финалии чемпионати минтақавии Осиёи марказӣ оид ба бадминтон ки аз 13 то 15 августи соли 2022 дар шаҳри Душанбе дар маҷмӯи бошукӯҳи варзиши қасри теннис ва маҷмӯи обии шаҳри Душанбе баргузор шуда истодааст. ёдовар мешавам ки ибтидо аз 11 то 12 август рақобатҳои dastavî сурат гирифтанд ва баъдан мо давоми се рӯзи охир шоҳиди рақобатҳои инфиродӣ шуда истодаем ва имрӯз акнун ин рақобатҳо аксараш бояд ҷамъбаст шавад. Ногуфта намонад ки баъзе аз рақобатҳои дигар дирӯз ҳам хотима ёфтанд ва имрӯз мо шуморо боз 6 финали дигар интизор аст ки сетои он байни наврасони то 17 сола аст. Инҷо ҷуфти омехта, баъдан рақобати инфиродӣ миёни бонувон ва рақобати ҷуфти байни писарон. ҳамчунин ногуфта намонад ки дар байни наврасони то 15 сола ҳам рақобатҳо дар назар дошта шудааст. Ин рақобатҳои финалӣ ҳастанд ва ин бозиҳо дар корти дуюм сурат мегиранд ва ман бо даст додани имконият дар бораи натиҷаи он ба шумо иттилоъ хоҳам дод. Вале бештар таваҷҷӯҳи мо чӣ тавре болотар ишора кардам ба корти якум равона мешавад. Он корте ки имрӯз рақобатҳои финалӣ бояд баргузор шавад. ва айни замон чӣ тавре мебинед Ибрай Байкен бо ҳамроҳии Дарья Бриткова ҳайати дастаи Қазоқистон ки дар рақобати финалӣ иштирок карда истоданд. Онҳо дар ҷуфти омехта бар муқобили варзишгарони кишвари Узбекистон Казбек Маҳамбетов ва Диана Гарамова бозӣ мекунанд. Ногуфта намонад ки барои ин ҷуфтҳо ин аллакай сеюмин бозӣ аст ки дар рафти мусобиқаи мазкур мо дида истодаем. Қаблан ин бонувон, ин писарон дар анамин ҷуфти омехта бо ҳам дар рақобатҳои dastavî иштирок карда буданд ва онҷо агар хотиратон бошад Диана Гарамова бо ҳамроҳии Казбек Маҳамбетов тавониста буданд ки пирӯзии худро ба даст оранд. Ва имрӯз акнун дар рақобати финалӣ, дар рақобати ҷуфти омехта дигарбора онҳо баҳри касби медалҳои навбатӣ талош мекунанд. Ин имконияти воқеан хуб аст барои Ибрай Байкен ва Дарья Бриткова то ин ки тавонанд дар баробари Диана Гарамова ва Казбек Маҳамбетов барои бохти қаблӣ гӯем ба ислоҳ ҳамон интиқоми варзишии худро ситонанд. хоҳем дид ки бо чӣ анҷом меёбад рақобати мазкур ва партофти аввалро дар финал айни замон Диана Гарамова иҷро мекунад. Казбек Маҳамбетов андаке хато кард, дар натиҷа имтиёзи аввалро варзишгарони Қазоқистон ба даст оварданд. маврид ба ёдоварист ки рақобатҳои ҷуфти омехта аз даври чаҳорякниҳоӣ шурӯъ шуданд. Аз сайти Узбекистон ва Қазоқистон ду дастаи дар ин рақобатҳо иштирок карданд. Аз Тоҷикистон ҳам ҳамчунин ду даста ва як гурӯҳи варзишгарон аз Қирғизистон. хуб бо дар назардошти он ки дар бозиҳои даври чаҳорякниҳоӣ пирӯзӣ ба даст оварданд ва баъдан дар даври нимниҳоӣ муваффақияти худро таъмин карданд. ин варзишгарон акнун дар финал чӣ тавре мебинем бо ҳам рақиб шуданд. ногуфта намонад ки Ибрай Байкен бо ҳамроҳии Дарья Бриткова дар баробари варзишгарони мо дар даври чаҳорякниҳоӣ зафар ёфта буданд. онҷо хотиратон бошад бозӣ бисёр ҷаззобу диданиеро Мафтуна Шарипова ва ҳамчунин Муҳаммад Саид Салимов аз ҳайати мо нишон доданд. аммо дар сети сеюм вақте ҳисоб 23-22 буд, варзишгарони мо андаке хато карданд. дар натиҷа 24-22 сети сеюми ҳалкунандаро бохтанд онҳо. ҳоло дар ибтидои рақобати мазкур андаке бартари дар дасти варзишгарони Қазоқистон аст. ҳисоб 5-3 мешавад. Диана Гарамова акнун ба хато роҳ медиҳад дар назди тур. ҳоло озод кардани туби бадминтон аз туре ки ба он печида буд каме мушкилӣ пеш овард, вале ба ҳар ҳол
зуд читавре мебинед дар ҳамон ҳолат Дарья Бриткова тавонист тӯбчаро озод кунад. бозам аут ва инҷо ҳисоб 7-4 мешавад. намои умумии ин маҷмӯаи бошукӯҳи варзишӣ барои мо бо шумо бори дигар нишон дода мешавад ва ин лаҳзаҳо ишора мешавад ки хато сурат гирифта зимни ба ҳисоб гирифтани натиҷа. хуб 8-5 аст ҳисоб ва иштибоҳан онҷо доваре ки барои ба қайд гирифтани ҳисоб масъул аст имтиёзро ба фоидаи варзишгарони дастаи Ӯзбекистон навишт ва зуд ин хато ислоҳ карда шуд. аммо дар ин байн варзишгарони Ӯзбекистон боз як имтиёзи дигар ба даст оварданд. рақобатҳои даври нимниҳои дирӯз сурат гирифта буданд байни ҷуфтҳои омехта ва бояд бигӯям ки онҷо варзишгарони дастаи Қазоқистон Ибрай Байкен ва Дарья Бриткова дар баробари Сайфиддин Мухторов ва Муслимабону Султонқулова ки як гурӯҳи дигари варзишгарони Ӯзбекистон ҳастанд пирӯзӣ ба даст оварданд. рақобати онҳо 3 сет давом ёфт. 21-12 сети якумро бо ғалаба ҷамъбаст карданд варзишгарони ӯзбек, вале баъдан дар 2 сет 18-21 ва 15-21 бохтанд. ба ин тартиб Ибрай Байкен бо ҳамроҳи Дарья Бриткова ба финал баромаданд. бисёр ҳам хуб инҷо пайдар ҳам зарбаҳои дақиқ ва ҳисоб чӣ тавре мебинед 10-8 мешавад ин лаҳзаҳо. хуб ба ин тартиб бо бартарии худ як қисми сети аввалро ҷамъбаст карданд варзишгарони Қазоқистон. Ибрай Байкен ва Дарья Бриткова ҳоло дар финал бисёр хуб рақобатро оғоз намуданд. Казбек Маҳамбетов бо ҳамроҳии ҳамдастааш Диана Гарамова бошад дар ибтидои сети якуми рақобат. ҳамоно чӣ тавре ба назар мерасад ҳоло ба як назму низоми муайяне бозӣ накарда истоданд. баъзе иштибоҳҳо ба назар мерасад ва ҳамзамон каме нофаҳмӣ ҳам ҳаст байнашон. вале дар назди тур инҷо бисёр хуб ҳаракат кард. як зарбаи дақиқ аз ҷониби Казбек Маҳамбетов ва ба ин тартиб ҳисоб тағйир меёбад 11-9. акнун имтиёзи навбатиро ба хазинаи дастааш Дарья Бриткова овард ва дарҳол мураббӣ ҳам аз ӯ ситоиш мекунад ӯ ишора менамояд ки ба куҷо ва чӣ тартиб зарба заданро бояд фаромӯш накунад. боз як имтиёзи дигарро варзишгарони Қазоқистон аз худ карданд. ногуфта намонад ки дар баробари он ки як мураббии дастаи Ӯзбекистон аз паси шогирдонаш истода онҷо рафти бозиро тамошо карда истодааст. инчунин аз канори муқобил рӯ барои онҳо боз як мураббии дигари ӯзбек қарор дорад ва ба назарам ин як кори дастаҷамонаи онҳо аст ки дар якҷоягӣ мехоҳанд бубинанд, иштибоҳҳоро дарк кунанд ва дар куҷо чӣ чиз илова кардан лозим онҳо ба ҳамдигар зуд мерасонанд. дар натиҷа ин пайғоми онҳо, ин хабари онҳо ба худи варзишгарон ҳам расонида мешавад ва бозии онҳо андаке ба ин тартиб тағйир дода мешавад. 15-11 аст ҳоло ҳисоб ва иштибоҳи навбатӣ инҷо аз сӯи Дарья Бриткова ба назар расид. акнун дар назди тур хато кард.
ҳангоми баҳо додан ба афтиши валани ҳариф андаке хунукназарӣ карданд варзишгарони қазоқистон. онҳо фикр карданд ки берун аз корт мешавад, аммо ин тавр нашуд. пайдар ҳам зарбаи бисёр хуби Ибрай Байкен баргардонида мешавад, вале инҷо акнун зарбаи задаи Дарья Бритковаро баргардонида натавонистанд варзишгарони Ӯзбекистон. бисёр ҳам хуб. ҳамин гуна имконият вақте дода мешавад, Ибрай Байкен аз ҷои худ баланд ҷаҳида зарбаро бисёр ҳадафмандонаву дақиқ иҷро мекунад ки аксари онҳоро баргардонидан бисёр мушкил аст. давоми 5 рӯзе ки ин мусобиқа дар умум сурат гирифта истодааст, ҳам рақобатҳои даставӣ ва ҳам рақобатҳои инфиродӣ, ҳамин гуна ҳунари олии Ибрай Байкен дар назди тур ба назар мерасад. як хатои дигар инҷо акнун аз ҷониби Казбек Маҳамбетов аст ва имтиёзи навбатиро боз ҳам варзишгарони Қазоқистон ба даст оварданд. ҳисоб тағйир меёбад, 19-16 аст ҳоло. ҳангоми баҳо додан ба афтиши эҳтимолии валани ҳариф, чӣ тавр мебинед, андаке хунукназарии варзишгарони Қазоқистон ба назар мерасад. ин бори аввал нест ки ба ин тартиб онҳо иштибоҳ мекунанд, аммо Казбек Маҳамбетов акнун ин зарбаро баргардонида натавонист, дар ҳоле ки ин чандон мушкил набуд. 20-16 шуд ҳисоб. ва бо ҳамин сети якум ҷамъбаст мешавад. бинандагони гиромӣ, 21-16 варзишгарони Қазоқистон, Ибрай Байкен ва Дарья Бриткова дар сети якуми рақобати финалии ҷуфти омехта байни наврасони то 17 сола дар финал тавонистанд бар Казбек Маҳамбетов ва Диана Гарамова бартарии худро таъмин кунанд. ҳоло чанд лаҳзаи беҳтарини рақобати мазкурро якҷо хоҳем дид ва баъдан бо сети дуюми бозӣ шурӯъ мешавад ки ҷараёни онро ҳам манзури шумо мекунем. дӯстони гиромӣ, инак сети дуюм шурӯъ мешавад ва чӣ тавре мебинем, дар оғози он имтиёз аз ҷониби варзишгарони Қазоқистон ба даст оварда шуд ва як хатои дигар дар назди тур. намедонам аз чӣ бошад ки ба чунин иштибоҳҳо варзишгари аз ҳама бо таҷрибаи дастаи Ӯзбекистон Диана Гарамова роҳ дода истодааст. ман бояд бигӯям ки ин бону дар байни иштирокчиён аз ҳама беҳтар ҳаракат мекард. махсусан дар рӯзҳои аввали баргузории мусобиқаи мазкур мо ҳунару маҳорати волои ӯро дида будем, аммо ҳоло дар рақобати бисёр ҳассосу муҳим, дар рақобати финалӣ ҳам ӯ ва ҳам Казбек Маҳамбетов ба иштибоҳҳои зиёд роҳ дода истоданд. бисёр ҳам хуб. акнун як имтиёзи дигарро варзишгарони Ӯзбекистон ба даст оварданд. ҳисоб 2-4 шуд. хатои навбатӣ аз ҷониби Ибрай Байкен дар назди тур аст. зарбаро қавӣ иҷро кард, аммо он ба тур бархӯрд. мавқеи холибондаро инҷо бисёр олӣ истифода мебарад акнун Диана Гарамова ва ба ин тартиб ҳисоби умумии 4-4 ба назар мерасад.
На. Каме валанро албатта баландтар бардоштан лозим буд. Аммо читавре дидем Диана Гарамова зуда ин кор набаромад. Дирӯз зимни баргузории рақобати даври нимниҳоӣ Казбек Маҳамбетов ва Диана Гарамова бар варзишгарони мо Ҷамолиддин Салимов ва Омина Охунқадамова ғалаба карданд 21 бар 14, 21 бар 12 ва ба ин тартиб онҳо ҳам иштирокчии рақобати финалӣ шуданд. дирӯз яъне 14 август аксари рақобатҳое ки баргузор шуд ибтидо рақобатҳои даври нимниҳоӣ буданд ва баъдан мо шоҳиди баргузории баъзе аз рақобатҳои финалӣ ҳам шудем ки бо даст додани фурсат дар бораи натиҷаи онҳо хоҳам гуфт. бартарии варзишгарони ӯзбекистон дар чанд бозигузории охир ба назар мерасад ва ҳисоби умумии 7 бар 7 аст. ду имтиёзи охирро пай дар ҳама аз онҳо ба даст оварданд. бозам Диана Гарамова дар назди тур хато карда истодааст. мураббиам бо ишора ба ёвари дигари худ гуфта истодааст ки чаро ҳамин гуна хато сурат мегирад, аслан худи ӯ ҳам дарк накарда истодааст. ба ҳар ҳол таъсири шояд омилҳои дигарам ҳаст ки дар бозии Диана Гарамова ҳоло ба назар мерасад ин чиз. боз як зарбаи бисёр хуб ва инҷо акнун Диана имтиёзро ба хазинаи дастааш илова кард. 9 бар 8 ӯзбекҳо акнун ба пеш мебаранд. хато зимни партофт сурат гирифт ва имтиёз чӣ тавре мебинед ба фоидаи варзишгарони Қазоқистон навишта мешавад, аммо зуд Казбек Маҳамбетов дар назди тур имтиёзи муҳимеро ба дастааш меорад. ба ин тартиб ҳисоб 10 бар 9 шуд. аз гузоришҳои қаблии мо шумо аллакай иттилоъ доред ки зуд анамин туби бадминтон фарсуда мешавад. аз ин хотир онро иваз мекунам ва ин як чизи маъмулӣ ҳам ҳаст. баробарӣ ба назар мерасад 10 бар 10. ва инҷо як зарбаи бисёр қавӣ аз ҷониби Ибрай Байкен боис бар он шуд ки Қазоқистон ҳисобро 10 бар 11 кунад ва чӣ тавре мебинем акнун нимаи аввали сети дуюми рақобат маҳз ба фоидаи онҳо хотима меёбад, мисле ки дар нимаи аввали сети якум ҳам дида будем. аммо онҷо андаке бартарии онҳо беҳтар буд. 11 бар 8 инҷо бошад 11 бар 10. хатои навбатӣ акнун аз сӯи Маҳамбетов аст ва чӣ тавре мебинед зарбаи ӯ ба тур бархӯрд. лаҳзаҳои ҳассосе ҳастанд барои варзишгарони ӯзбекистон ва боз ҳам як хатои дигар ба тартиб баъд аз оғози дигар бораи рақобат дар сети дуюм чӣ тавре мебинем имтиёзҳоро пай дар ҳам варзишгарони Қазоқистон ҳаст. тафовут 3 имтиёзро айни замон ташкил медиҳад. акнун як хато аз сӯи Дарья Бриткова дар назди тур ва тафовут ҳамон мисли қаблӣ 3 имтиёз боқӣ мемонад. 11 бар 14.
аут 11 бар 15 мешавад айни замон ҳисоб. Ногуфта намонад ки дар мусобиқаи мазкур дар рақобати ҷуфти омехта варзишгарони кишвари Эрон иштирок намекунанд. онҳо аслан дар рақобатҳои ҷуфтӣ байни писарон ва байни духтарон, инчунин рақобатҳои инфиродӣ байни писарону духтарон иштирок карда истоданд, аммо дар рақобатҳои ҷуфтӣ иштирок накарда истоданд. вагарна агар ба рушди ин намуди варзиш дар минтақа ва инчунин дастовардҳои варзишгарони Эрон аҳамият диҳем, пас онҳо агар чунин ҳайате медоштанд, пас довталаб дар финал маҳз онҳо ба ҳисоб мерафтанд. аммо бо сабабҳои албатта маълум онҳо чунин дастае ташкил намедиҳанд. умуман дар дигар намудҳои варзиш ҳам дар рақобатҳои ҷуфти омехта чунин варзишгарон нестанд аз ин давлат. 14 бар 17 мешавад. қаблан тафовут 5 имтиёзро ташкил медод, аммо 2 имтиёзи охирро пай дар ҳам варзишгарони узбек аз худ карданд. боз як зарбаи дигари бисёр дақиқ инҷо аз ҷониби Маҳамбетов зарбаро мо дидем. бисёр амолӣ. акнун бубинед чӣ гуна тавонистанд тафовути 5 имтиёзиро ба 1 имтиёз коҳиш диҳанд. аммо дар ин лаҳза акнун бисёр оқилона ҳаракат кард дар назди тур Дарья Бриткова ва ба мавқее ки холӣ монда буд дар канори рост оҳистак оромона туби бадминтонро ҳаво дод. каме нофаҳмӣ байни Ибрай Байкен ва Дарья Бриткова дар ин ҳолат. аз якдигар пешдастӣ карда мехостанд аввалин шуда ба тӯб расанд, аммо ба ҳам халал ҳам расониданд. ва инҷо бошад як иштибоҳи дигар сурат мегирад. боз ҳам Диана Гарамова, ин бонуе ки гуфтем аз ҳама таҷрибаи зиёд дорад дар ҳайати Ӯзбекистон. дар бозиҳои қаблӣ ҳунару маҳорати волои ӯ ба назар расида буд. инҷо акнун боз ҳам аут мешавад ва ба ин тартиб баҳри расидан ба пирӯзии ниҳоӣ на танҳо дар ин сет, балки дар ҳамин мусобиқа наздик омаданд варзишгарони Қазоқистон ва бо ҳамин хотима меёбад рақобати финалӣ. 17 бар 21 ва чутавре мебинем акнун Ибрай Байкен бо ҳамроҳии Дарья Бриткова қаҳрамони мусобиқаи минтақавии бадминтон байни кишварҳои Осиёи марказӣ шуданд ва онҳо дар рақобати ҷуфти омехта бар Казбек Маҳамбетов ва Диана Гарамова ки варзишгарони бисёр бо таҷриба аз Ӯзбекистон буданд, тавонистанд ин ғалабаи худро таъмин кунанд. дар ду сет чутавре дидем ин пирӯзӣ рақам зада шуд ва воқеан ҳам бояд бигӯем ки дар бозиҳои қаблӣ вақте бар муқобили Казбек Маҳамбетов ва Диана Гарамова Ибрай Байкен бо Дарья Бриткова бозӣ карда буданд, дучори бохт шуда буданд, аз ҷумла дар рақобати финали даставӣ. аммо имрӯз онҳо тавонистанд дар рақобатҳои ҷуфтӣ албатта ин интиқоми варзишии худро бигиранд ва бо як дастоварди бисёр ҳам хубу арзанда акнун аз душанбе ба хонаи худ бармегарданд. ин муваффақият, ин пирӯзӣ барои Ибрай Байкен ва Дарья Бриткова муборак бошад.
акнун бинандагони гиромӣ даъват карда мешаванд ба шӯсуфраи ифтихорӣ варзишгароне ки тавонистанд дар мусобиқаҳои албатта минтақавии риштаи бадминтон ҳунарнамои бисёр арзанда нишон диҳанд ва соҳиби ҷоизаҳо шаванд. хуб, чӣ тавре акнун барои мо шумо маълумот дода истоданд ҷаноби ҷасим кансо, ноиби президенти федератсияи ҷаҳонии бадминтон ҷоизаҳоро тақдим мекунад. ибтидо барои мо шумо чӣ тавре маълум карданд дар рақобатҳои ҷуфти омехта байни иштирокчиёни то 17 сола, онҳое ки ҷоизадор шуданд ба шоҳсуфраи ифтихорӣ даъват мешаванд. сайфиддин мухторов ва муслимабону султонқулова аз ҳайати ӯзбекистон соҳиби нишони биринҷӣ шуданд ва ҳамроҳи онҳо варзишгарони мо омина охунқадамова ва салимов, варзишгаре ки албатта дар рақобатҳои ҷуфтӣ иштирок кард. Ҷамолиддин Салимов бо нишони биринҷӣ қадрдонӣ шуданд. рақобати финалӣ бошад имрӯз сурат гирифт ва дар ҷараёни он чӣ тавре мо дидем казбек маҳамбетов бо ҳамроҳии Диана Гарамова аз ҳайати Ӯзбекистон иштирок карданд, вале мисли рақобати дастаҳои ба онҳо муяссар нашуд ки инҷо ҳам қаҳрамон шаванд. онҳо дар финал дар як бозии ҳассос аз Ибрай Байкен ва Дарья Бриткова варзишгарони кишвари Қазоқистон мағлуб шуданд ва қаҳрамонон чӣ тавре мебинед аз Дарья Бриткова ва Ибрай Байкен мешаванд. ба ин тартиб чӣ тавре болотар ишора кардем бинандагони гиромӣ, ҳоло аввалин иштирокчиёни финал дар рақобатҳои рӯзи охир дар маросими қадрдонӣ шуданд ва онҳо варзишгарони кишвари Қазоқистон буданд ки Ибрай Байкен ва Дарья Бриткова дар финал тавонистанд дар рақобати ҷуфти омехта пирӯзӣ ба даст оранд.